Барам хеле чиза фаҳмидагим ари лайки мондаги одаморо чӣ хеле кардагиан. Не то чтобы бо ягон чи вай бубурора опубликовать кина. Намедонам ки ма ягон чи гуфта наметавонам дар ин бора. Яъне шумо барои ҳамин худдорӣ мекунед аз ҳарчи навиштан? Ҳо, бале. Ман худам хеле ҳар фикри бад донестам. Вообще надо. Барои чӣ? Худдорӣ мекунем, барои чӣ ки наметавонам. навиштан Масалан банде ҳар чизе ки дилатон мехоҳад менависед? фикрама фоида надорад. Шояд мардум мефаҳманд, вале дар асл шояд ислоҳ намешавад. Эҳтимоли зиёд ислоҳ намешавад. муҳокимаи умуман дар мавзӯъҳои ҳаррӯзаи ҷомеаро ман то андозае аз ин чиз камтар эҳтиётӣ мекунам. Чунки ҳар як кас нуқтаи назари худро дорад ба ин ё он нуқта ва ҳар як нуқтаро тасдиқ кардан ё инкор кардан мулоҳиза талаб мекунад. мисол гап ягон фикр дар ягон масъалаи сиёсӣ ягон чиз вай ҳаматарафа омӯхтан дар кора. Ма ҳаматарафа вай омӯхта натонам вай ягон фикра гуфта наметавонам. зайли менависем ки ҳамун касе ки ҳаст ҳамун худаш фаҳмаду ислоҳ шавад, ҳамин кораш такрор нашавад. хубтар мешавад ки назари танқидӣ нагӯему, аз ҳамин таҷрибаи гузаштагони худ аз намояндагони миллати худ гуфта бошем. масалан дар сабки ё ки ба усули пандию ахлоқӣ агар инро ислоҳро пешниҳод намоем ё манзур намоем, ин беҳтар аст аз оне ки аз рӯи назари танқидӣ. Чунки назари танқидиро ҷомеаи мо дуруст намеписандад. ҷомеаи мо худи мардуми мо ё ин ки дар умум агар ҳамин назари танқидӣ дошта бошем, ҳаминро тавассути масалан панд андазҳо иброз дорем, ин беҳтар аст. агар хе фикр кунем, агарам давлат клеча бояд ҳақиқатан нишон диҳад ки ҳукумат давлат фаҳманд ки дар ҷомеа чӣ проблема. вақте нафаҳманд якҷо давлат дора ҳамин бояд халқ дастгирӣ кунад давлату ҳукумата ки чия аввал визят ки якҷо пайдо кадом мақомот кадом реша. аслан дар кор нест. Барои чӣ? дар кор нест.